салом бинандагони азиз, субҳ бахайр. имрӯз ҷумъа 10 май аст ва ман Абдулло Ашуруф ҳастам дар хидмататон. умедворам субҳи имрӯзро бо табъи хуше оғоз кардед ва қабл аз пешниҳоди хабарҳои охирини Тоҷикистону ҷаҳон дар бораи вазъи боду ҳаво бароятон мегӯем. ҳаво дар шаҳри Прага, пойтахти ҷумҳурии Чехия ва қароргоҳи марказии радиои озодии абрӣ аст ва ҳарорат то ба 18 дараҷа мерасад. Боридани борон ҳам дар назар аст. дар шаҳри Душанбе ҳаво тағйирёбанда ва давоми рӯз 32 дараҷа гарм хоҳад шуд. дар вилоятҳои Суғду Хатлон 30-35 дараҷа ҳаво гарм мешавад. дар шаҳри Хоруғ, маркази вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон 20-24 дараҷа гарм шудани ҳаво дар назар аст. барномаро бо хабарҳои ҷаҳон оғоз мекунем. иёлоти муттаҳидаи амрико мегӯяд ба ҳар ҳамлаи Эрон ҷавоби фаврӣ ва ҷиддӣ медиҳад. дар айни замон Вашингтон Теҳронро бар сари мизи музокирот даъват кард. рӯзи 9 май котиби давлатии иёлоти муттаҳидаи амрико Майк Помпео гуфт: мо дар пайи ҷанг нестем, вале куштори амрикоиҳо, ҳамла ба муассисаҳои амрикоӣ ва ба гаравгон гирифтани амрикоиҳо дар тӯли 40 соли гузашта шаҳодати он аст, ки мо бояд аз худ дифоъ кунем. изҳороти Помпео баъди он нашр шуд, ки президенти иёлоти муттаҳидаи амрико Доналд Трамп аз президенти Эрон даъват кард, ки бо ӯ тамоси телефонӣ бигирад. як сол пеш иёлоти муттаҳидаи амрико аз созиши ҳастаи Эрон бо 6 кишвари абарқудрати олам берун шуда таҳрими ҷумҳурии исломиро тавсеа бахшидааст. рӯ меорем ба хабарҳо аз Тоҷикистон. дар Тоҷикистон як занеро бо гуноҳи қочоқи духтарон барои танфурӯшӣ дар Таиланд ба зиндон маҳкум карданд. Замира Фурқатзода аз шаҳри Истарафшан барои он ба 8 соли зиндон маҳкум шудааст, ки ба гуфтаи муфаттишон 3 зани тоҷикро ба Таиланд ва Туркия фиристода ва ба ғуломи ҷинсӣ табдил додааст. назари вакили дифои Замира Фурқатзода, ки моҳи апрел ба зиндон маҳкум шуд, маълум нест, ки ӯ иттиҳомро эътироф кардааст ва ё не, аммо ба гуфтаи мақомот Замира Фурқатзодаи 24 сола дар умум 4 занро ба танфурӯшӣ ҷалб кардааст, вале ба маъмурони миллисаб муяссар шудааст, ки пеш аз фиристодани зани чаҳорум барои танфурӯшӣ ба хориҷ монеи сафари ӯ бишаванд. Акбар Шарипов, сухангӯи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд, ба радиои Озодӣ гуфт: парвандаи ба ғуломи шаҳвонӣ фурӯхтани занони тоҷикро раёсати мубориза бо ҷиноятҳои муташаккил ва додситонӣ ошкор ва таҳқиқ карданд. ҳамсуҳбати мо афзуд, Замира Фурқатзодаро додгоҳи Истарафшан дар савдои одамон гунаҳкор донист ва ҷазои сахттарин барои ин ҷиноятро нисбат ба ӯ сазовор донистааст. муфаттишон дар додгоҳ гуфтанд, Замира Фурқатзода бо 3 зани аз 20 то 30 сола дар Истарафшан ва ноҳияи Зафаробод ошно шуда ва ба онҳо кор бо музди баландро дар Таиланд, Ҳиндустон ва Туркия пешниҳод кардааст. ба нақли яке аз ин занон, Фурқатзода баъди ошноӣ барои онҳо санад дуруст карда, билети ҳавопаймо ва кор ба муҳлати 63 рӯз ба Таиландро пешниҳод мекунад. баробари вориди Таиланд шудан, корфармо мегӯяд, ки ӯ қарздор аст ва бояд кор карда пули билет ва харҷи таҳияи санадҳоро бидиҳад. аммо ӯро барои кор ба марказҳои дилхушӣ мебаранд ва маҷбур мекунанд, ки бо сайёҳони хориҷӣ ҳамхоб шавад. аз байни 3 нафар 2 занро бо айни ҳамин шева дар Таиланд ва 1 нафари дигарро дар Туркия ба танфурӯшӣ маҷбур карданд. қочоқи занони тоҷик ба хориҷа барои танфурӯшӣ ҳодисаи нав нест, вале аз Тоҷикистон то ба Таиланди дурдаст дар Осиёи ҷанубӣ бурдани онҳо бори аввал аст, ки ошкор мешавад. бинобар омори расмӣ, танҳо дар соли 2017 86 шаҳрванди Тоҷикистон ба дасти қочоқбарон афтоданд ё дар кишваре мисли ғулом истифода шуданд. дар миёни онҳое, ки қочоқ шуданд, 64 зан, 12 мард ва 6 писару 4 духтари наврас низ буданд. ҳукумати шаҳри Душанбе троллейбусҳои навро ба пойтахт овард, ки бо як маротиба нерӯи барқ гирифтан қодир ҳастанд 20 километр ҳаракат кунанд. Рустами Эмомалӣ, раиси шаҳри Душанбе, рӯзи 9 май дар корхонаи давлатии троллейбус дар маросими рӯйнамоии троллейбусҳои муосир ширкат кард, ки аз Беларус ворид шуданд. зимни рӯнамоии воситаҳои нақлиёти барқии замонавӣ иттилоъ дода шуд, ки троллейбусҳои муосир дар ширкати Белкомун Маши Беларус истеҳсол гардида аз лиҳози харҷи камтари нерӯи барқ, сатҳу сифати хидматрасонӣ ва ҳаракат дар тамоми ҳолату шароити шаҳр аз тамғаҳои қаблӣ бартариятӣ зиёд доранд.
троллейбус‌ҳои мазкур бо истифода аз технологияҳои пешрафта истеҳсол гардида дорои муҳаррики қувваи ҷараёни тағйирёбандаи қабулкунанда ва батареяҳои литий барои захираи нерӯи барқ мебошанд. ин имкон медиҳад ки ҳангоми ҳаракат тавассути ноқил троллейбус дар таҷҳизоти худ нерӯи барқро захира намуда дар ҳолати зарурӣ то масофаи 20 километр беноқил ҳаракат кунад. бинандагони азиз, агар шумо хабар, акс ва ё навори нодире доред ки мехоҳед аз он дигарон ҳам огоҳ шаванд, пас онро тавассути паёмрасонҳои Viber ва ё WhatsApp ба мо фиристед. рақами телефони мо +420 724 05 66 81 аст. ёдовар мешавем ки ин телефон барои гирифтани паём аст. агар шумо хабаре фиристодед, мо ҷузъиёти онро аз шумо пурсон хоҳем шуд. амволи Нурулло Наимов, раиси собиқи ширкати манзили дастрас ва чанде аз ҳамроҳонаш ба ҳабс гирифта шуданд. онҳо бо иттиҳоми қаллобӣ дар боздоштанд. як манбаъ дар додистонии кулли Тоҷикистон ба Радиои Озодӣ гуфт, амволи ҳабсшуда аз хонаву мошинҳо иборат аст ва тақрибан 20 миллион сомонӣ муодили $2 миллион арзиш доранд. то ҳол вакили мудофии Нурулло Наимов ё наздиконаш ба ин масъала вокуниш накарданд. ҳабси амволи гумонбарони қазияи манзили дастрас дар ҳолест ки муштариони ширкатро бештар тақдири норӯшани пулҳояшон нигарон кардааст. онҳо мегӯянд баррасии қазияи ширкат беш аз 6 моҳ боз идома дорад ва ҳанӯз ниҳоӣ нашудааст. муштариён бо таваҷҷӯҳ ба қазияҳои дигари ба ин монанд мегӯянд, аз ҳабсу мусодираи амволи раҳбарони собиқ ҳеҷ фоидае нест, агар маблағи онҳо баргардонида нашавад ё ин ки ба пули додаашон соҳиби хона нашаванд. рӯзи 8 май дар додистонии кулли Тоҷикистон ба Радиои Озодӣ гуфтанд ки парвандаи Нурулло Наимов, раҳбари собиқи манзили дастрас, дар ҳоли анҷомёбист ва дар рӯзҳои наздик барои муҳокима ба додгоҳ фиристода хоҳад шуд. ду манбае ки аз ҷараёни тафтишот огоҳӣ доранд гуфтанд, муштариони ҷабрдида ҳудуди 200 нафарро ташкил намуда, ҳаҷми зарари расонидашуда миллионҳо сомониро дар бар мегирад. абдумаҷид усмонов, сухангӯи ҳукумати шаҳри Душанбе, мегӯяд қазияи ширкати мазкур ва муштариони ҷабрдида таҳти назорат аст. ба иттилои Усмонов, манзили дастрас дар ҳоли ҳозир ҳамагӣ 825 муштарӣ дорад ва корҳои сохтмонӣ дар ин ширкат идома доранд. сохтмони хонаҳои манзили дастрас дар Душанбе соли 2013 оғоз шуда, қарор буд моҳи сентябри соли 2015 нахустин соҳибони худро пайдо намояд. собиқ шаҳрдори Душанбе бо пиёда кардани ин лоиҳа мехост аҳли фарҳангу ҳунар, омӯзгорону табибон ва дар маҷмӯъ кормандони буҷетиро бо манзилҳои арзон таъмин кунад. ҳукумати вилояти Хатлон имсол барои рушди соҳибкорӣ дар байни занон 250 000 сомонӣ ихтисос додааст ва мегӯяд ҳар касе тарҳи хубе пешниҳод кунад, қисми аз онро мегирад. дар ҳукумати вилоят ба Радиои Озодӣ гуфтанд, барои иҷрои 5 тарҳи бузургтари соҳибкорӣ 20 000 сомонӣ кӯмаки молӣ медиҳанд. барои ҳар 11 лоиҳаи дигар 10 000 сомонӣ пешбинӣ шудааст. онҳое ки тарҳҳои хурдтар пешниҳод мекунанд 8 000 сомонӣ кӯмаки молӣ мегиранд ва дар ин бахш фақат 5 тарҳ қабул мешавад. ҳоло даҳо зани фаъол талош доранд ки яке аз ин кӯмакҳоро ба даст биёранд ва тиҷоратро ба роҳ монанду зиндагиашонро беҳтар кунанд. дар вилояти Хатлон, бузургтарин вилояти кишоварзии Тоҷикистон, бештар аз 27 000 занони соҳибкор фаъолият доранд ва бештари аз онҳо дар арсаи кишоварзӣ машғули коранд. сафири Тоҷикистон дар Ҷопон аз қабри Рихард Зорге, як ҷосуси Иттиҳоди Шӯравӣ дар Ҷопон, зиёрат карда рӯи он гул гузоштааст. Мирзо Шариф Ҷалолов, сафири Тоҷикистон дар Ҷопон, рӯзи 9 май ба Радиои Озодӣ гуфт, ин анъана аст ки сафирони кишварҳои Иттиҳоди Давлатҳои Мустақил ҷамъ омада хотираи қурбониёни ҷанги дуввуми ҷаҳонро пос медоранд. дар маросими зиёрат аз қабри Рихард Зорге, сафири Узбекистону Қирғизистон, Арманистону Қазоқистон ва Беларусу Русия низ ширкат карданд. Рихард Зорге, ҷосуси Иттиҳоди Шӯравӣ дар Ҷопон, аз аввалинҳо шуда аз нияти Олмон ҷиҳати ҳамла ба Иттиҳоди Шӯравӣ ва санаи дақиқи он ба мақомот хабар дода буд. Таърихнигорон мегӯянд, он замон Сталин ба ин иттилои ҷосуси Шӯравӣ бовар накард. ӯ бо номи мустаъори Рамзай ва инсон дар Ҷопон зери ниқоби хабарнигор фаъолият мекард. яке дигар иттилои махфие ки Зорге ба Иттиҳоди Шӯравӣ тавонист фиристад, ин буд ки Ҷопон нияти ҳамла ба Иттиҳоди Шӯравиро надорад. бар асоси ин иттилоъ артиши сурх бахши азами нерӯҳояшро аз шарқи дур ба Москав овард ва дар натиҷа артиши Олмонро дар наздикиҳои Москав шикаст дод. моҳи октябри соли 1941 фаъолияти ҷосусии Зорге
از سوی خدمات استخبارات ژاپن کشف شد و پس از 3 سال 7 نوامبر سال 1944 او را در زندان سوگاموی شهر توکیو به دار آویختند. زحمت‌های زارگرا حکومت شوروی تنها سال 1964 اعتراف و قدردانی کرده در جای قبرش در ژاپن سنگ گذاشت. خبرنگار روس سرگئی درنکو در شهر مسکو دیروز 9 می وفات کرد. رسانه‌های روسیه گزارش می‌دهند که درنکو اثنای راندن موتورسیکل از هوش رفت و به صدمه دچار شد. درنکوی 59 ساله در سالهای 90 و ابتدای سالهای 2000 مشهور شد. در سال 2007 نامه او بعد تنقید شدید حکومت هنگام غرق شوی کشتی زیرآبی کورسک در تلویزیون روسیه قطع شد. بعد از این حادثه او به تلویزیون دیگر باز نگشت. سالهای اخیر درنکو سردبیر رادیوی گاوریت مسکو بود. سالهای 2007 درنکو مصاحبه را پخش کرد که در ماه اپریل سال 1998 با الکساندر لیتویننکو و چند افسر دیگری اداره فدرالی امنیت روسیه یا خود FSB برپا نموده بود. در این مصاحبه آنها اقرار کردند که از آنها کشتار، آدمربایی و تعقیب سیاستمداران معروف و صاحبکاران خواسته میشد. بینندگان عزیز، در پایان این نشر نوید بامدادی با درخواست شما همچنان نظر داشتیم به قرب ارز خارجی در تاجیکستان. طبق قرب اسعار معین کرده بانک ملی $1 امریکایی 9.43 درم، 1 یورو واحدی اتحادیه اروپا 10.57 درم و 1000 روبل روسی 144 سومانی ارزش دارد. اینجا رسیدیم به پایان این نشر نوید بامدادی. برنامه‌های نو و جالب ما دوام روز تقدیم شما می شود. ما را همراهی کنید.